Assalomu alaykum vatani aziz. Murojaati men ba мо одамое ки гапои фаҳшӣ мезанем-ку. Дар ҳадис пайғамбар омадагие ки ду чиз сабаби дохил шудани ба ҷаннат мешавад. Байни лаб забон ва байни ду по шармгоҳ. Вақте ки аз забони инсон гапи фаҳш мебарояд, инсони шумо гапои фаҳш гуфтесед дар ҳамин чизи ман. Фаҳш яъне гапои бад, ки холашка дурӯғ мегӯяд дар шавиги ҷои додани рафтеста гуфтеста. Якташ нависедам гапи безеб нависедарам комментарӣ. Амин сабаби дохил шудани дузах мешавад. Амин забонҳое ки шумо дорем ку ҳамаша гапу гап мезанем ку. Занен ин ба зарари худтонай. Лекин ман ба шумо мегӯям ки ан ин забоне ки шумо дорем ку 100 агар намоз бихонен, ҳаҷ бирен, чӣ коре кунен ку забонтон агар шумо нигоҳ надорем ку фикр накунед ки дохили ҷаннат мешавен. Фаҳмидед? Ин ваъдаи худоам ва ваъдаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки касе ки забонашро ҳимоя намекунад сабаби чӣ мешавад? Дузах дохил шудан мешавад. Касе ки забонашро ҳимоя кунад сабаби дохил шудани ҷаннат мешавад. Пас ин забони ман мегӯям ки душмани ман аст. Забони инсон душмани дар ин дунё мешавад, дар қиёмат мешавад. Барои ин гапҳои фаҳшу ифлос мезанем ку ба зарари худтон мезанем. Ягон гапи шумо ба ман таъсир нахоҳад кард, барое ки гапҳои шумо ҳама гапҳои бемаъние. Маро ханда мегирад гапҳои хеле одамо ки чӣ хеле одамо вақти беҳуда доранд мешунаванд гапҳои бемаънӣ менависанд дар комментарӣ. Афсӯс, сад афсӯс ки чӣ мегӯянд маданияти бефарҳангӣ амиқи инсонҳо худшон нишон медиҳанд. Агар зан бироя фасон кардагӣ бошад, ӯро ҳар гап мегӯянд. Боз зан агар ки ягон ҷо рафта бошад, шабда мегӯянд ӯ ҷои тобакам ханда мегирад. Доданӣ рафтеста. Агар зан ки дар хона бишина мегӯяд ки ӯ зан дар хона шишта мурдеста, ҳеҷ кор накардаеста. Охир ҳамун рамати модаре мегӯяд ки даҳани одаморо пӯшида намешавад. Лекин ба ин дараҷа ин асри 21 ман тасаввур намекардам ки дар асри 21 техника мисол интернет пешрафтагиҳо бо ҳамин қадар одамо дар қафо мондагиянд. Ба монанде ки мегӯяд дар асри сангин зиндагӣ карда бошанд. Ҳамун гапҳои пусидагӣ фаш мо дар СССР калон шудагием, хеле гапҳоро ҳеҷ кас гап намезад, хеле гапҳои бемаънӣ нисбати зан. ҳуқуқи зан мард баробар буд, лекин зана ин хел гапҳои фаҷ намезаданд ки зан танфурӯшӣ рафтеста, зан мебахшем бези гапҳои доданӣ рафтеста, дар ин шавиша реклама кеста. Хеле гапҳо набуд дар вақти СССР. Вақти коммунистӣ буд, лекин ин хел гапҳои фаҷ ҳеҷ кас дар ҳаққи зан намезад. Лекин озодӣ шуд, СССР аз байн рафт, худшонро мусалмон метарошанд, лекин мегӯянд ки ислом ба зоти худ надорад айби, ҳар айбе ки аз дар мусалмони мост гапҳои фаҷ мезананд. Лекин ман ба шумо мегӯям ки забона касе ки нигоҳ дорад ку ҷаннат медорад, нигоҳ надорад ку дузах ҷош гарантияш қатъие. Шумо нагӯем ки занҳо ҳама дохили дузах мешаванд, мардон не. Зану мард дар назди худованд дар нисбати савобу гуноҳ як ҳастанд. фаҳмидед? ҳамун касое ки менависед комментариҳода гапҳои бемаънӣ, хушрӯяк гӯш кунед ба гӯшотон ки дар пеши худованд марду зан як савоб мегиранд, як гуноҳ мегиранд. Шумо фикр накунед ки шумо менависед, шумо гапотон қатъи дастаи ба ман мерасед ё ки маро вайрон мекунед. Шумо барои худтон чӣ мегӯянд чӣ бигӯм ба шумо дигар? Гап надорам ба шумо да. Барои худтон амалҳои худтонро дар назди худованд нишон додестед. Кӣ будани чӣ будани худтон нишон додестед. Фаҳмидед? Аммо мегӯянд ку пушти подшоҳ ҳазор сухан. Пушти манро гуфтан гирем, ин гап не. Ба гуфтани шумо ягон ҷо мо кам намешавад. Баръакс ман ин видеоҳоро бозгӯёӣ кардан мегирам. Гап доштем. Гуфтан гирем. Чӣ гапе мегӯем гуфтан гирем. Барое ки ба мегӯянд ку саг меҷакад, корвон рафтан мегирад.